шуморо холаи ҳамакора мегӯянд. маҳорати овозхонӣ доред ё садои гӯшхарош? ҳар кокули зах ҳамсаре дорад, дар хонаи ишқ дилбаре дорад. Не, ман намедонам ки дилбеҳазуркунанда ҳаст ё нест, шояд то ин дараҷае набошад, вале ман маҳорати овозхонӣ надорам. Не, ин дурӯғ аст. Гап зан, ҳамин филм ана саҳнаҳои маҳрамона, секс, баъд гашту гуфт Зульфия, гуфт ту шарм намекунӣ, ту ба репетитсия тайёр наомадӣ. Ман инро намехоҳам. мо касеро маҷбур намесозем ки дар рафти барномаамон ба ҳар чизе ки мо навиштаем посух гӯяд. бо арзи салом ва эҳтироми хос ҳузури якояки шумо тамошобинони азиз, инак боз дида ба дидор расид. барномаи рӯбарӯ бо шумо ҳастам, ман Рустам Азимӣ. дар меҳмонии мо қарор доранд ки аз хонумҳои бисёр ҳам зебо, корманди фаъоли театрӣ ба номи Владимир Майковский, Зульфия Содиқова. муаллимаи азиз, пеш аз ҳама шуморо хушомадед мегӯям ба барнома, ки вақти қимати хешро дариқ надошта, сухани моро, илтимоси моро рад накарда ба барномаи мо меҳмон шудед. Ташаккур. барномаи мо аз шартҳо иборат аст ва аз саволҳо. саволҳои мо ҳамагӣ дар лифофа ҳастанд ва як туашро шумо мегиред мехонед, як туашро ман мехонам ва агар саволе ки шуморо нороҳат мекунад ва ба иззати нафси шумо мерасад, шумо ҳақ доред ки тариқи оташгирёнка онро сӯзонда хокистар кунед. агар саволҳо писанд меоянд ва мехоҳед ки онро посух гӯед, марҳамат ба чашми тамошобини мо тариқи экран нигоҳ мекунед ва посух мегӯед. розӣ ҳастед? Майраш ба ҳама ҳамин саволҳо бояд ҷавоб диҳед? посух мегӯед. омодаед? пас интихоби аввалин лифофа аз ҷониби шумо мешавад. марҳамат. ана шуморо холаи ҳамакора мегӯянд. маҳорати овозхонӣ доред ё садои гӯшхарош дилбеҳазуркунанда доред? месанҷем. ой анор анор биё ба болинам, шабнам гули ноҳур биё ба болинам. ҳар кокули зах ҳамсаре дорад, дар хонаи ишқ дилбаре дорад. ой сабза баҳор биё ба болинам, шабнам гули ноҳур биё ба болинам. ой сабза баҳор биё ба болинам, шабнам гули ноҳур биё ба болинам. бахшида ба сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби тӯҳфаҳои кафолатнок аз Имон Интернешнл гардед. ассалом ҳамсоя. телевизори нав хардед ҳамсояҷон? не, нахаридам. ин ба муносибати 30-солагии истиқлолият аз Имон Интернешнл. муборак шавад. салом алейкум. салом ҳамсоя. ва алейкум ассалом. сафаро ба хайр. ҳа, мо аз Имон Интернешнл роҳат бурд кардем. мегӯяд ки бурд кардем. о аз 1000 нафар як нафар бурд мекунаду шумо ду ҳамсоя. не, ин тӯҳфаҳоро нафароне мегиранд ки дар Имон Интернешнл депозит кушоданд ё ин ки маблағ интиқол намуданд. кане дурусттар фаҳмоед? ман ҳозир ба шумо нақш закак мефаҳмонам. то 1 ноябр дар иқдоми тӯҳфаи сазовор ширкат кунед. пасандози олиҳаро бо фоизҳои мувофиқ кушоед ва ё пулҳоятонро аз Русия тариқи Имон Интернешнл гиред. тӯҳфаҳои арзишманд ва роҳат ба Анталияро ба даст доред. муфассал бо рақами 1122 ва ё дар сомонаи www.imon.tj. Имон Интернешнл, дӯсти молиявии шумо. ва биёед лифофаи дигарро ман фикр мекунам ки бояд шумо барзад. ҳамин як. ба наздикӣ шумо як хушхабаре шунидед ки дар куртаамон нағунҷидем. ин шумо нағунҷидем. албатта мо дар куртаамон. гӯё шуморо дар як филм ба ҳайси актриса ба маҳорат даъват карданду ҳатто хонаҳои ба дабдаба ва бӯстонсарои мошинҳои қиматбаҳо додам ки тарки Таҷикистон намуда дар хориҷа ҳунари хешро сайқал диҳед. рост аст? не, ин дурӯғ аст ин гап. чун мо фаҳмида будем ки шумо ба наздикӣ аз хориҷи кишвар омадед. не, ман омадам аз хориҷи кишвар, вале ҳеҷ кас ба ман дар он ҷо хонаю мошину ин чизоя нахаридааст ва нагуфтааст ки ту инҷа бояд зиндагӣ кунӣ, ту ҳаррӯза кор дорӣ, проект дорӣ ва бояд банд бошиву зиндагӣ кунӣ. ин гап дурӯғ аст. ин овозаҳоме? албатта овоза. овозаҳои хуб лекин. ана ҳамон чизе ки буд шумо танҳо худатон медонед.
ва метавонед баҳри тамошобини худ барои мухлисони худ қисса кунед. ман ба мухлисонам қисса мекунам. ин овозаҳо нодуруст аст ва ман метавонистам ба ин ҷавоб надиҳам, вале ман ҷавоб медиҳам. Ман ба тариқи кастинг ба як филми хориҷӣ, аниқ гӯем дар Полша, дар шаҳри Варшава ба тариқи кастинг гузаштам аз Тоҷикистон. Дар ин кастинг чанд ҳунарпешаҳои мо, духтарои зебо ба сину соли ман баробар ва аз ман хурдтар бигем иштирок кардам ва хеле сазоворам будам. Вале инҷа ин хел аст. Ҳамин бахт мегӯянд чи толеҳ баландӣ карду ва ё насиби шумо шуд. Насиб ман шуд, ман интихоб кардам ва ман рафтам. Бигем тӯли 2 моҳ дар онҷо будам, 25 рӯз рӯзи сабти корӣ доштам ва мондагиш рӯзҳои истироҳат будам ва рӯзҳое ки ҳатман барои ман ҷудо кардан ки ба ман шаҳрро нишон диҳанд, маро барам ба боғҳо берун аз Варшава барам, бигем як тур, як сафарҳое дошта бошам ки барои ки ман бори аввал будам, ман дар Аврупо будам, дар Фаронса будам, вале дар Варшава, дар Полша ё бигем Лаҳистон набудам. Ва барои ҳамин ман корамро кардам ва хестам омадам. Ташаккури зиёд ва биёед лифофаи дигарро мебинем чӣ навишта шудааст. Нақши зани ҷангараро ба шумо пешниҳод намоям. Хубтар мебозед ё зани суст тифлусро? Медонед, барои ҳунарпеша аслан нест ки инаш ёяш вақте ки як коргардон ба ту як нақша медиҳад, мефаҳмед, вай аллакай коргардон туро мебинад дар ҳамин нақш ва ту агар ҳунарпеша ҳастӣ, ҳунарманд ҳастӣ, фарқ надорад, ту бояд аз удаи кор бароӣ. Намедонам, вай комедия аст, трагедия аст, гирья аст, нола аст, ғалтидан аст, хандидан аст, бояд аз удааш бироӣ. Вале лекин ҳаст як амплуа дар ҳар як ҳунарпеша. Ҳаст актрисое ки героиня, фақат бояд мелодрама бозӣ кунанд. Ҳаст ҳунармандое ки мисол мо дар бораи агар занҳо бигем драма бозӣ мекунанд, мо хеле қавӣ аст, драма бозӣ мекунанд. Ҳаст занҳое ки комедия бозӣ мекунанд, масҳака ва ин чизо аз оно хубтар мебироянд. Мефаҳмед, дар роҳи вай коргардонон ҳамин ҷиҳатҳое ба назар мегиранд. Вале ман фикр мекунам ки аз як ҷиҳати нодуруст аст. Мо бояд як ҳунарманда дар як амплуа набинем. Бояд ба ӯ бигем дигар нақшора диҳем ки ӯ дар дигар жанра шояд ки ӯ шанса метӣ ба ӯ, то тамоман умедвор нестӣ, мебинӣ ки бозӣ мекунад. Ва биёед саволи дигарро шумо гиред. Ман нагирифтам ҷавоб додам ко. Аё шумо ҷавоб додед? Албатта. Ман ёдам надорам. Шумо филми хуба гирифтед, марде ки бо барф меояд. Ин филми Муҳсин Махмалбоф аст. Муҳсин Махмалбоф яке аз коргардонҳои номии дунё. Намедонам чанд сол пеш вай даромад ба 10 коргардони беҳтарини дунё. Ман дар ин филм нақши майро бозӣ мекардам ва ман як чиз мехостам гуфтам ки ба ман Муҳсин Махмалбоф занг задан ва бо ман суҳбат кардан. Он вақто нангапарӯзша мегӯ ман он хай мо ҳамамон ман он гӯиши мардуми Теҳрона тамоман намефаҳмидам. Барои мисли дар Тоҷикистон дар ҳар як минтақа як гӯиш дорам, ба теҳронӣ гап мезадам ва хеле аҷоиб шуда буд ва хеле тез. Ман гуфтам ки дар назди шумо ки аст? Оғои Муҳсин Махмалбоф гуфт ки дар наздам Аловиддин аст. Дар бисёр филмҳое ки Махмалбоф дар Тоҷикистон сабт кардааст, Аловиддин Абдуллоев ба ӯ кӯмак мекард. Кас мефаҳмида, на? Аловиддин ҳама чиза мефаҳмад. Намедонам, бо хитоям дар кор бошад, вай гап мезанад. Гуфтам Аловиддин ҷон, ҳамин мефаҳмам ки дар бораи филм, дар бораи сценариё чӣ чиҳо гап мезананд, вале то охир намефаҳмам. Баъд гуфт ки оғои Муҳсин Махмалбоф ба яке нақшҳои асосии театр даъват мекунад ва мехоҳад ки ҳозир биёд хонад ва қади ту ҳамсӯҳбат шавад ва як дусе сурат гирад ва
تو بازی کنی. من گفتم چه خیلی به کاستی به یگون چیز گفت به کاستی در همون خانه سینما تیاتر دیده است همونجا فقط از پشت مشاهده کرده است و گفت است که من همین خانم زلفیه میخوام وای کنم. میگوید وای به فیلم دعوت کنم و اول میگوید که الان حاضر تو باید در همین تلفن در گوشی تلفن بگویی که تو بازی میکنی در این فیلم. ما گفت یا نه. من سناریو نخوندم. پیش از این بود فیلم سکس و فلسفه با دلیر نظرов با ملاحت عبداللهی و کمتر جنجالا بودن سر این چیز که مردم مثلا خواستن گفتن که یک زن تاجیک 4 تا معشوق یک باره داشته است و فلان. اما فیلم درباره دیگر چیز بود. خیلی مردم ما همین خیلی فهمیدن این یکی از لینیه‌ها رو. من گفتم همین خیلی دیدم توپ کرد است. وقت تلفنچوی قدری بودم. همین خیلی دستم به خود چی بگم علاویدین جان من فقط یک سوال دارم. همین با آقای مخمالباف گپ زدم. همین فیلم انا صحنه‌های محرمانه سکس انا و صحنه‌های سکسی مثلا و سیگار کشی ندارد. بعد گفت که نه پرسید بعد گفت که نه زلفیه این خیلی صحنه ندارد. انا همین دو چیز نباشد من بازی میکنم. من با همین زنی بد اخلاق بازی نمیکنم. داده گفت که نه خیلی چیزا نیست. نباشه گفتم بیاید من کانترکت امضا میکنم. همین طریق من با این فیلم وارد شدم و نقش خوب هم بازی دید. بعد تماشاگران عزیز من باور دارم که شما مرد با برف میآید رو از یوتیوب کانال تماشا میکنید و خلاصه خود رو میبرید. تشکر زیاد. احسن با مهارت شما و بیاید کامل رو من میگیرم و باز چنین در سینما نقش‌های زیادی بازی که خود تیرمان بودن و تا به حال تماشابین بهای بران رو با هنر و مهارت شما برای یک زن هنرمند داده ایستاده‌اند و میدهند. مشکل نبود در اتیلا و شکسپیر نقش امیلیا رو، در سه خواهران نقش ناتاشا رو و در قصه آنتوشا چخانتینی نقش لولا اسلوفسکا رو بازی دید. در ابراز این دختران هراس و ترس و احساس ناگوش رو بی‌ضابطه و ناراحت نکرده بودند. اتیلا بهترین یکی از بهترین نمایش‌های من با برزو عبدالرزاقов هراس داشتم برای که یکماش که شکسپیر بود و دویماش که ترجمه صوتی ملوخزاده و یاد دارم که قربانی صابیر باز یک ترجمه دیگر یک ترجمان ایرانی ورده یک اختباس نه ترجمه ورده وارد میکرد بیشتر به صحنه خودش و شاید با متنش خیلی مشکل بود و خیلی کلاسیکی بود. از این جهت کمتر هراس داشتم. ولی میدونید وقتی که من با برزو عبدالرزاقов کار میکنم من هراس ندارم بگویم نمیترسم برای که برزو یکی از کارگردان‌هایی هست که میتواند از هیچی یک چی بسازد. ولی اینجا که شکسپیر است و ببینید پارتنرهای من کی بودن؟ شادی صالح، تقای مراد розиқов، غلام اسلامов، نوزیم میلیکов، قربانی صابیر با چند بچه‌های جوان. اگر من همشون نمبر نمیکنم ولی خیلی بزرگا بودن میدونید با اینها بازی کردن چی است. بعد برزو خیلی عمیق دقیق میدونست که چیکار باید کنم و پارتنری من میگم یک بود قربانی صابیر و امیلیا بودم من زلفیه. بعد یک صحنه من شد برآمدم و متنام گم کردم و در زال دانشجوی اینستیتوت صنعت اشتراکی بودم. برزو نگاه نکرد که تا این وقت چند نمایش با من مونده است و بازی کردم و در تئاتر روسیه حقیقتش همراهش کار میکردیم. بعد گشت و گفت زلفیه گفت تو شرم نمیکنی تو اون ریپتیسیون تیار ناومدی این چی گفت این متن تو این صحنه تو همگی 2-3 دقیقه باید گذارد متن تیار نیست. جواب تو از ریپتیسیون رو متن تا زیاد کن بعد بیا نوار میکنید در تالار قریب یک 50 تا دانشجو شیشتگی بود. من سرخ شدم زمین اکفی که داره زمین اون سونیست من قریب خودکشی میکردم. اشکی چشمانتون ریخت
اشکم که از همه جا عرق خوتا کردست تمام بدن ما لرزه گرفته است. бахшида ба сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон соҳиби тӯҳфаҳои кафолатнок аз Имон International гардед. ассалом Салом, ҳамсоя ҳамсоя. телевизори нав хардед ҳамсояҷон? не нахаридам. ин ба муносибати 30-солагии истиқлолият аз Имон International. муборак шавад, муборак шавад. салом алейкум. салом ҳамсоя. ваалейкум ассалом. сафаро бахайр. ҳа, мо аз Имон International роҳат буд кардем. мегӯяд ки бурд кардем о аз 1000 нафар як нафар бурд мекунаду шумо ду ҳамсоя. не ин тӯҳфаҳоро нафароне мегиранд ки дар Имон International депозит кушоданд ё ин ки маблағ интиқол намуданд. кане дурусттар фаҳмоед? ман ҳозир ба шумо нақш закак мефаҳмонам. то 1 ноябр дар иқдоми тӯҳфаи сазовор ширкат кунед. пасандози олиҳаро бо фоизҳои мувофиқ кушоед ва ё пулҳоятонро аз Русия тариқи Имон International гиред. тӯҳфаҳои арзишманд ва роҳат ба Анталияро ба даст доред. муфассал бо рақами 1122 ва ё дар сомонаи www.imon.tj. Имон International дӯсти молиявии шумо. ташаккури зиёд биёед дифоъи дигарро шумо мегиред. саволҳо тамом дестодам ва дӯи тамошобини азиз мешунавем. من این رو نمیخوام. мо касеро маҷбур намесозем ки дар рафти барномаамон ба ҳар чизе ки мо навиштаем посух гӯяд ва ин савол нороҳат кард ки ба иззати нафси муаллима мерасад. албатта хита хокисар шуд ба ҷуз худашон, дигар касе намедонад ки чӣ буд. тамошобинони азиз, ин буд барномаи рӯбарӯ бо яке аз чеҳраҳои муваффақи санъату фарҳанги театру синамои тоҷик, Зульфия Бону Содиқова.